ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст, мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки 93% қаламрави он аз кӯҳҳо иборат аст, соҳаҳои нақлиёту коммуникатсия барои таъмин намудани рушди иҷтимоиву иқтисодӣ аҳамияти бузург доранд. дар солҳои соҳиби истиқлолӣ дар кишвар аз ҳисоби лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ беш аз 2100 километр роҳҳои мошингарди дорои аҳамияти байналмилаливу ҷумҳуриявӣ ва зиёда аз 1000 километр роҳҳои мошингарди дохилӣ аз ҳисоби дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ бунёду таҷдид карда шуданд. ҳоло дар соҳаи нақлиёт ба маблағи умумии 7.5 миллиард сомонӣ 14 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ амалӣ шуда истодааст. идомаи ахбор. дар доираи тадбирҳои ободонию созандагӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Вахш амалҳои дастаҷамона анҷом дода мешавад. дар ҳамин замина таҳти унвони якҷоя ҳал мекунем сокинон ба ҳашари умумӣ баромада дар таъмиру навсозии роҳҳо ва бунёди муассисаҳои таълимӣ саҳм мегузоранд. гузориши ҳамкоронамон. бо иқдоми кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон таҳти аксияи ҳизбии якҷоя ҳал мекунем, имрӯзҳо дар шаҳру навоҳии вилоят корҳои ободонӣ вусъат бахшида мешаванд. дар ҳамин доира баҳри истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии мамлакат, аъзоёни кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Вахш дар ҳамкорӣ бо нафарони саховатпешаву ободгаро ва сокинони маҳал мақсад карданд ки барои беҳ гардонидани ҳолати роҳҳои мошингарди ҳудуди ноҳия саҳмгузорӣ намоянд. зимни баргузории аксияи ҳизбии якҷоя ҳал мекунем дар деҳаи Зафарободи ҷамоати 20-солагии истиқлолият 2 километр роҳи мошингард сангфарш карда шуд. дар ҳамин замина бо дастгирии ташкилоти ибтидоии ҳизби хоҷагии тухмипарварии кулоби ҷамоати 20-солагии истиқлолияти ноҳияи Вахш зиёда аз 2 километр роҳи ҳудуди ҷамоат бо истифода аз мум таъмири ҷорӣ карда шуд. дар идомаи корҳои созандагӣ бахшида ба истиқболи ҷашни пурифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии кишвар дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 деҳаи Зафарободи ноҳияи Вахш бо саҳмгузории сокинони маҳал сохтмони бинои иловагии таълимӣ ки иборат аз 10 синфхона мебошад идома дорад. тасмим гирифтанд ки як бинои бисёр замонавию хушсохти муассисаи таълимӣ сохта ба истифода диҳанд то ин ки толибилмони деҳаҳои гирду атрофи деҳа бемушкилӣ омада таълиму тадрис гиранд. ба гуфтаи сокинон баробари мавриди истифода қарор додани бинои иловагии муассиса мушкилоти норасоии ҷои нишаст барои чанд соли дигар бартараф мегардад. Таварали Соҳибназаров, Парвиз Сафаров аз ноҳияи Вахш барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. дар натиҷаи ташкили дурусти корҳои фаҳмондадиҳӣ, тарғибу ташвиқи ватандӯстию ватанпарастӣ дар байни ҷавонони мамлакат, сол то сол шумораи ҷавонони ҳавасманд барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба маротиб афзоиш меёбад. гузориши ҳамкоронамон. дар ҷамоати деҳоти чорякорони ноҳияи рӯдакӣ рӯзи даъватшавандагон бо иштироки масъулини мақомоти маҳаллӣ, комиссарияти ҳарбии ноҳия ва волидайни навдаъватшавандагон бо баргузории чорабинии тантанавӣ доир гардид. масъулини мақомоти маҳаллӣ иброз доштанд ки давоми чанд соли охир маъракаи даъватшавандагон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шукӯҳи тозаро касб намуда ҷавонони ҷавонони ватандӯст сол то сол меафзояд. агар аз як тараф ҳисси баланди ватандӯстӣ ва анҷоми рисолати фарзандӣ назди ватан модар бошад, аз ҷониби дигар имконоту шароити муосири хизмат бешубҳа ба ин омил таъсиргузор аст. волидайну иштирокчиён иброз доштанд ки қаблан дар якҷоягӣ бо масъулони ҷамоати чорякорон аз шароиту имконоти қисмҳои низомии ҳудуди ноҳия шинос шуданду имрӯз фарзандони худро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат бо сари баланд ва ифтихор аз ватану ватандорӣ гусел намуданд. воқеан дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат шароити моддию техникӣ дар ҳама қисмҳои низомии мамлакат ба таври назаррас боло рафта. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои сарбозону афсарон ва дар маҷмӯъ тақвияти нерӯи мудофиавии артиши миллӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. барномаи рангини фарҳангии омоданамудаи санъаткорон бошад имкон фароҳам овард ки навдаъватшавандагон ва волидайни онҳо зери суруду таронаҳои ватандӯстона хушҳолӣ намуданд. манучери Сулаймон, Неқадами Нуралӣ, ахбор.
имрӯзҳо ҷавонони баору номус далеру шуҷоъ дарк кардаанд ки ҳимояи марзубуми кишвар хатти сарҳади давлатӣ ва таъмини амнияти давлат бар дӯши фарзандони худшинос вогузор гардидааст. ҷавонони хештаншинос ва ғайёри ноҳияи кӯҳистони мастчоҳи вилояти Суғд низ ихтиёрӣ ба комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир шуда барои адои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон омодагии хешро иброз намуданд. Навдаватшавандагон нахуст аз ташхиси тиббӣ гузашта баъди хулосаи табибон барои адои хизмат рухсат дода мешаванд, зеро талаботи асосӣ ҷалб намудани сарбозони солим ба қувваҳои мусаллаҳи кишвар мебошад. Барои дар вазъияти тантанавӣ гусел кардани навдаватшавандагон ҷамъомад ташкил карда шуд ки дар он намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, комиссарияти ҳарбӣ ва падару модарон иштирок доштанд. Ҳамасола ҷавонони ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ бо хоҳиши худ барои адои қарзи шаҳрвандӣ хизмат ба ватанмодар роҳ пеш мегиранд. Ба комиссарияти ҳарбии ноҳияи кӯҳистон мастчоҳ ҳозир шуда бо хоҳиши худ ариза додам ва ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар шуда истодаам. таъкид шуд ки аввалин шуда дар вилояти Суғд ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ нақшаи даъвати ҳарбиро иҷро кард. Фароҳам овардани шароити беҳтари хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон зери таваҷҷӯҳи махсуси давлат қарор дошта барои беҳтарсозии вазъи иҷтимоиву иқтисодӣ ва бемушкилӣ адои хизмат намудани онҳо тамоми тадбирҳои саривақтӣ андешида мешавад. Бо мақсади хотирмон баргузор намудани маросими гусели навдаватшавандагон барномаи рангини консертӣ намоиш дода шуд ки онҳо якҷоя рақсу бозӣ карданд. Нуриддини Қурбон, мақсади мақсад аз ноҳияи кӯҳистони мастчоҳ барои барномаи ахбор. мавзӯи дигар. ҳамватанони бурунмарзии мо дар шаҳри Уфаи ҷумҳурии Бошкирдистони Федератсияи Россия ҷашни бошукӯҳи Наврӯзи оламафрӯзро бо риояи тамоми суннатҳои хосаш таҷлил намуданд ва аз ҷаҳонӣ гаштани ин иди миллӣ ифтихор доранд. Наврӯзи байналмилалӣ бо иштироки халқиятҳое ки дар ин минтақаи Федератсияи Россия кору зиндагӣ менамоянд дар сатҳи баланд таҷлил карда шуд. Абдулҳамиди Назир ва Меҳрӯзи Ҷумъа аз ҷумҳурии Бошкирдистони Федератсияи Россия гузориш омода намуданд. имрӯз боиси ифтихор аст ки ҳамватанони бурунмарзӣ пайваста бо ташкили чорабиниҳои гуногун фарҳанги волои тоҷиконро миёни дигар халқиятҳои давлатҳои ҷаҳон муаррифӣ менамоянд. баргузории ҷашни байналмилалии Наврӯз дар шаҳри Уфаи ҷумҳурии Бошқиргизистони Федератсияи Россия гувоҳи ин гуфтаҳост. дар ин рӯз ҳар як давлат аз ҷумла ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркменистон, инчунин ҷумҳуриҳои Чеченистон ва Бошқиргизистони Федератсияи Россия дар алоҳидагӣ дастурхони наврӯзӣ ороста анъанаҳои миллии худро пешкаши меҳмонону иштирокчиён гардониданд. барои табрик ва дидан намудан аз анъанаҳои наврӯзӣ намояндагони ҳавзаи Наврӯз, ҳукуматдорони ҷумҳурии Бошқиргизистони Федератсияи Россия ва дигар масъулин омада буданд. диққати ҳозиринро бештар ҳунарҳои мардумӣ ва дастурхони наврӯзии намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб намуд, зеро дар ин рӯз ҳамватанони мо хоса донишҷӯёни тоҷик бо бабар намудани либосҳои миллӣ ва пешниҳоди дастурхони ҳафсину ҳафшин ва ҳунарҳои мардумӣ дар сатҳи баланд омодагии ҷиддӣ дида буданд. ҳамчунин рақсу хурсандӣ ва хушҳолии ҳамватанони бурунмарзӣ дар ин базмгоҳ диққати ҳар як иштирокчиро ба худ ҷалб мекард. омода намудани суманаки хоси ҷашни Наврӯзи оламафрӯз аст аз ҷониби катбонвон дар сатҳи олӣ омода карда шуд. намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба табрики ҳамватанони бурунмарзӣ ба ин минтақаи Федератсияи Россия сафар намуда буданд, таъкид доштанд ки ҷашни Наврӯзи оламафрӯз бо пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми ҷаҳонӣ гирифт ва ин боиси ифтихори бузурги миллати тамаддунофари тоҷик мебошад ва имрӯз дар саросари олам таҷлил карда мешавад. ҳайати гурӯҳи ҷавонони фаъоли пешоҳанг, намояндагони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар ин ҷашн иштирок намуда ҷавонон махсусан донишҷӯёнро ба ин ҷашни аҷдодӣ табрик намуданд. макони баргузории Наврӯз маҳз дар ҷое интихоб гардида буд ки дар ин ҷо қариб 2000 нафар ҳамватанони мо кору фаъолият менамоянд. бо дастгирии ҷамъияти агропроми Евразия ҷашни байналмилалии Наврӯзро имрӯз ҷашн гирифта истодаанд. як барномаи хуби консертӣ оростанд. тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, донишҷӯёни Тоҷикистон ва кишварҳои бародари мо Узбекистону, Қирғизистону, Туркменистон ва Қазоқистон дар ин ҷо ҳузур доранд. зиёда аз 100 халқиятҳо зиндагӣ мекунанд. хеле хуш қабул намуданд ва онҳо иштирок карданд дар ин ҷашни байналмилалии Наврӯз. аз хӯрокҳои миллие ки ҷумҳуриҳои мо пешкаш намуданд ва аз он намоишгоҳе ки ҷумҳурии Тоҷикистон мебинед дар ҳар як ҷумҳурӣ гӯшаҳои худро дошт. ин дар гӯшаҳои худ
ҳунарҳои мардумии тоҷикистонро пешкаш намуда. суруду таронаҳои тоҷикӣ дар ин ҷо танинандоз буд ки ҳамагон якдилона ин ҷашни бостониро бо хушҳолӣ таҷлил менамуданд. дар рӯзи таҷлил аз ҷашни наврӯзи ҷаҳонӣ аз ҷониби як нафар ҳамватани бурунмарзӣ соҳибкори тоҷик Фурқатҷон Икромов дар ин ҷо як мағозаи фурӯши гӯшт ва мевагӣ ифтитоҳ карда шуд ки дар таъсиси ҷойҳои нави корӣ барои шаҳрвандони тоҷикистон мусоидат менамояд. дар расми ифтитоҳи ин маркази савдо масъулини ҳукумати ҷумҳурии Бошқирistон ва шаҳри Уфа иштирок намуда иброз доштанд ки имрӯз шаҳрвандони тоҷик дар баробари дигар намудҳои кору фаъолият дар самти бунёди чунин марказҳои бузурги савдо муваффақ буда онҳо метавонанд чунин шароити арзандаро фароҳам оваранд ки сокинону меҳмонони ин минтақаи Федератсияи Россия маҳсулоти мавриди ниёзи аввалро бо сифати баланд ва хизматрасонии сатҳи олӣ харидорӣ намоянд. мо ҳамватанон тоҷикони ки дар Башқирстон истиқомат мекунем имрӯз ҷои савдои гӯштро кушодем. зиёда аз 20 нафар мардуми тоҷик ба ҷои кори кардем. боз аз фикрое дорем ки дар ҳамин Уфа ва дар шаҳри Қазон дар Татаристон боз як бозори ҳамин хел ҳамин замона кушода ба мардуми мо хизмат кунем, ба миллати мо хизмат кунем ва ба фарзандои тоҷик ҷои кор. дар ин маркази савдо дар баробари маҳсулоти гӯштӣ ҳамчунин меваҷоти шаҳрбори Тоҷикистон ва сабзавот пешкаши харидорон мегардад. зеро талабот ба меваҷоти Тоҷикистон дар ҳама ҷо зиёд аст, чунки сабзавоту меваҷоти Тоҷикистон аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад. ба ин бозори шаҳри Уфа аз Тоҷикистон меваҳои тар, меваҳои хушкро бо нархи арзон мебарем ва имрӯз давлати Башқирстон ҳам бисёр миннатдор аз халқи тоҷики мо як фарҳангу як одоби миллати тоҷикро нишон медем. дар маҷмӯъ тантанаҳои наврӯзии ҳамватанони бурунмарзии шаҳри Уфаи ҷумҳурии Бошқиристони Федератсияи Россия хеле хотирмону диққатҷалбкунанда буд, зеро мақому манзалат ва нақши калидии Наврӯз дар муттаҳид намудани инсонҳо нақши бориз дорад. Абдулҳамиди Назир, Меҳрӯзи Ҷума, шаҳри Уфа, Ахбор. дар ҷамоати шаҳраки обигарми шаҳри Роғун ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ бо риояи анъана ва суннатҳои неки ин ҷашни аҷдодӣ таҷлил карда шуд. гузориши навбатӣ дар ин хусус таҳия шудааст. сокинони ҷамоати деҳоти оби гарми шаҳри Роғун низ ҷашни Наврӯзи байналмилалиро бо баргузории чорабинии идона ва намоиши ҳунарҳои мардумию риояи суннатҳои хоси ин иди аҷдодӣ истиқбол гирифтанд. зимни таврикоти Наврӯзӣ гуфта шуд ки тамоми оинҳои ибратомӯзи Наврӯзӣ ки моҳиятан сарчашмаи бузурги ахлоқиву тарбиявӣ ва бунёдкориву созандагӣ мебошанд, имрӯз низ барои ҳар фарди огоҳу солимфикр чун манбаи умеду ормонҳои наҷибу созанда ва василаи худшиносиву ҷаҳоншиносӣ хизмат мекунанд. намоиши дастовардҳо ва расму оинҳои Наврӯзӣ низ баёнгари он буданд ки бо истифода аз имконияти мусоид ки соҳиби истиқлолии давлат фароҳам сохтааст, мардум шоду хуррам дар фазои орому осуда кору фаъолият мекунанд. гуфта шуд ки мувофиқи анъанаҳои неки Наврӯзӣ бо фарорасии фасли баҳор дар ҳар хонадони мардуми Тоҷикистон айёми кишту кор ва дигар корҳои ободонӣ, шинонидани ниҳолу гулбуттаҳо, тоза кардани наҳру ҷӯйҳо, покиза кардану ба тартиб овардани манзили зист, орустани кӯчаву хиёбонҳо ва намуди идона бахшидан ба шаҳру деҳот оғоз мегардад. идома бахшидан ба ин суннатҳои неки аҷдодӣ барои баланд бардоштани сатҳи маърифати ҷавонон, таблиғи меҳнату зиндагии солим, густариши рафтору ахлоқи ҳамида, бузургдошти анъанаҳои неки ниёгон, фарҳангпарастиву худшиносӣ, ватандӯстиву ифтихори миллӣ ва пешрафту шукуфоии кишвари азизамон мусоидат мекунад. гуфта шуд ки дар ҳама давру замонҳо ҷашни Наврӯз аз ҷумлаи бузургтарин ҷашнҳои муқаддаси миллӣ ва оини зиндагисози мардум ба ҳисоб меравад, ҳамчун рамзи корҳои баҳорӣ ва файзу баракати сол пеш аз ҳама ба кишу арзон нерӯу илҳоми тоза ато мекунад. бо баракати соҳибистиқлолии Наврӯз шукӯҳи дигар ёфт ва имрӯз дар Тоҷикистон он дар сатҳи давлатӣ таҷлил карда мешавад. иди Наврӯзро ки бо фарорасии он гармии ҷонбахши баҳорӣ оғоз меёбад ҷашни шукӯҳи табиат ва овони эҳёи он гуфтаанд. воқеан Наврӯз давраест ки замин ба меҳвари хуршед баромада рӯзу шаб баробар мешавад ва кулли инсону мавҷудотро рӯҳу равони тоза бахшида ба ояндаи нек, рӯзгори обод ва пешрафту созандагӣ ҳидоят мекунад. ин иди зебои ниёгон аз ҷониби сокинони ҷамоати мазкур бо хушҳолӣ ва ифтихор аз таърихи пурғановат таҷлил шуда ҳамагон ба тан либосҳои миллӣ ба Наврӯзгоҳ шитофтанд. суманак, оши бурида, палав ва бисёр дигар таомҳои хоси Наврӯз ки муаррифгари тамаддуни кӯҳани миллати тоҷик аст дар ин Наврӯзгоҳ ба маъраз гузошта шуда буд. барномаи рангини фарҳангӣ анҷомбахши наврӯзии сокинони ҷамоати деҳоти оби гарм буд ки хеле рангину хотирмон ҷараён гирифт. бинандаҳои азизу гиромӣ, шуморо бо дигар хабаргузоришҳо ҳамкоронамон дар нашрҳои Минбаъда ошно месозанд. хайр, саломат бошед.